марҳамат дӯстони азиз, 4 миллион рубл, яъне ки ду этажа мешавад. 4 миллион рубл, як этажаш 2 миллион, ду этажаш 4 миллион. Общи масоҳати заминаш 8,3 сотиқ. Дар Казан, Татаристон, Рыбни Слободскида қарор дорад бачаҳои азиз. 90 километр аз Казан дӯстон дур дар районай. Як этаж 2 миллион, ду этаж 4 миллион. Мактаб, садик, балнеса ино наздикай. Магазино, банк, садик, мой документ. Хулоса дӯстон ҳуҷҷатош ҳастанд. Ба номи хидмай мега мефурӯшемаш. Дӯстон баландии хонаҳо 320 ай. Дар инҷа прописка ҳам карда мешавад. Хоб алиши вариант дора. Хонае ки дар Душанбе боша, агар варианти алиши ҳаст. Хел ба сум 2 миллион рубл як этаж, 4 миллион ду этаж. Марҳамат дӯстон занг бизанед. Видеонавори пирра ҳамаш лозим боша, агар дар ватсапи соҳибхона дӯстон занг занед. Названи видео, номи видеода понли маълумотҳои ҳами хона дӯстон мондагиай. Лайкора монед дӯстон азиз.